ширкати дорувории софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё барои зиёд кардани риш ё барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ба шумо тавсия медиҳад ки ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Аз номи ЮРИСТ муроҷиат кун, скидкат мекунанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали ЮРИСТ. мавзӯи имрӯзаи мо ҷавоб ба саволҳое ки равон кардагӣ буден ва боз як хабари дигар баҳри тамоми муҳоҷироне ки дар Федератсияи Россия қарор доранд. хабари имрӯзаи мо оиди муҳоҷирон дар ҳамин чиз дахолат дорад ки дар Федератсияи Россия аз ин ҷабҳа ба муҳоҷирон ID карта метиҳанд. яъне чӣ хеле ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ё ки дар Федератсияи Россия умуман дар ҳама ҷо шумо паспорт мегирен, ана ҳамун паспорт ID карта дора. ID карта мақсад чизе ҳаст ки дар ID карта ҳама чиз сахранӣ шида метавонад дар дохили ҳамун ва аз ин ҷабҳа барои муҳоҷирон на танҳо барои тоҷикҳо, умуман барои ҳама мигрантҳое ки дар Россия қарор доранд ID карта метиҳанд. яъне ки ҳар як муҳоҷира боис меояд ки ба хича ID карта туғри кунад ва ин барои чӣ шумода дар кор мешавад. яъне ки дар муҳоҷиро ана ҳамин ID карта туғри кардан чӣ фоида дорад, чӣ чизи лозимира ба ҷо меорад. яъне ки агар яке аз шумо дар ғарибӣ қарор дорен дар Россия, документотона мисол дар ягон сумка мегирен, патентонаву паспортонаву дигар чизотона, умуман ҳамаи ҳуҷҷатҳои худтона дар ягон сумка ё ки дар кисатон ё ки дар пакет мегирен, мегардонен. чунки агар дар роҳу шуморо ягон кас дастгир кунад, шумо ҳуҷҷатҳои худтона пешниҳод кунен ва нишон битиҳен. аз ин ҷабҳа ана ҳамун ҳамаи ҳуҷҷатгузориҳотона метавонед ки дар дохили ID картатон сахранид кунен. яъне ки ӯ ID карта ба монанди ҳамин паспортҳои пластикӣ ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон доранд шаҳрвандо, ана ҳамун гуна аст, монанди карта ҳастай, дар дохили ҳавай ҳама ҳуҷҷатгузориҳои шуморо метавонанд сахранид кунанд ва шумо ҳамун ID картара аз ин ҷабҳа ҳамроҳи худтон мегардонед ва агар ки шуморо дар ягон ҷо дастгир кунанд, мисол шумо ба худтон ӯ қадар ҳуҷҷата гирифта намегардену ҳамун ID картатона нишон метиҳед ва ё проверка мекунанд ки ту чӣ ҳуҷҷатгузорие ки дар Россия барои мигрантҳо дар кор боша дар дохили ҳавай ҷо кардагӣ ҳастӣ ё ин ки не. ҳамин буд хабари имрӯзаи мо баҳри муҳоҷирон ва мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Абубакр Нуров нависад: салом ака, ай Қазоқистон Москва рафта мешава? Ака ҷавоб диҳед. албатта ки аз Қазоқистон ба Федератсияи Россия аллакай парвозҳои мунтазам барқарор шудагиянд. дар як ҳафта як маротиба парвоз ба нақша гирифтагӣ ҳастанд. аз Россия ба Қазоқистон ҳам як маротиба ва аз Қазоқистон ба Россия низ як маротиба муқаррар кардагиянд. Хуршед Шомуродов нависад: салом алайкум ака, сози ҳами 27 декабри соли 1992 ба хизмат мебаранд? аллакай аз хизмати ҳарбӣ озод ҳастӣ, чунки фармони тирамоҳӣ даъват ба хизмати ҳарбӣ аз соли таваллудои 1993 то 2002 бародар. ширкати АЛАБУМ.com ба шумо беҳтарин телефонҳоро бо нархҳои дастрас пешниҳод мекунад. доставка ба ҳама шаҳру областҳои Федератсияи Россия ва ба ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе, Кулоб, Хуҷанд бепул карда мешавад. то 10 октябр агар шумо тариқи сомонаи ALABUM.com телефон заказ кунед, ба шумо 1 соат ё повербанк тӯҳфа карда мешавад. барои заказ кардани телефонҳо ссилкаи сайт дар описанияи видео. аз номи канали ЮРИСТ муроҷиат кунед, скидкатон мекунам. умед нависад: ман савол надорам, фақат хоҳиш дорам ки видеоҳо зиёд шавад. иншааллоҳ бародари азиз, морам кӯшиш мекунем ки сари вақт ҳар гуна новустиёро пешкаши шумо бигардонем ва каме ҳам боша ба саволҳои шумо ҷавоб гардонем, чунки шахсое ки ба анамихали мақсад ҳуқуқдонӣ муҳтоҷанд, каме ҳам боша ба чени метавонистагимон ҳуқуқҳои худшона бифаҳмонемшон. ҳалимов нависад: салом Сорбон брат, бесавод мондагием, ай бесаводии худмона намедонем ҳамин наворҳои шумо дар бораи чӣ мерава. дарав ай беақлимона ҳақорат мекунем. худо нигаҳбон, нав ба нав пешкаши мо гардон. иншааллоҳ кӯшиш мекунем ки видеоҳои нав пешкаштон бигардонем ва чӣ қадар метавонем бо тарзи сода карда ба шумо бифаҳмонем ки ана ҳамун чизҳоеро ки шумо сарфаҳм намерен аз наворҳои мо
дуруст дарк кунед ва аз ин гуна ҳақоратҳое ки шумо баъзе дар комментарияҳо менависед бародарони азиз, мо дилшикастарам намешем ва аҳамиятам наметиҳем. ҳар касе ки ҳар сухани бад мега аллоҳ ҷазоша метиҳад. Ба худованд меспорам одами бадам. Акмалҷон Қосимов нависад: дар бораи ҳамин беморӣ маълумот дошта бошӣ, дар Тоҷикистон равӣ ба карантин нигоҳ медоранд ё ин ки не? Шумо агар аз ҳар куҷои аз ҳар давлате ки ворид ба ҷумҳурии Тоҷикистон мешен, агар дар аэропорт ё ки 2 рӯз пеш аз духтур гузашта бошен, тест гузашта бошен ва маълумотномаи тиббӣ ҳамроҳтон дошта бошен, агар дар ҷумҳурии Тоҷикистон озод ҳастен аз ташхиси тиббӣ ё ки аз карантин озод мебошен ва агар ки аз духтур гузаштагӣ набошену маълумотномаи тиббӣ надошта бошен, дар ҷумҳурии Тоҷикистон шуморо аз тест мегзаронанд. дар ин ҳолат агар ба ҳамун беморӣ гирифтор набошен, карантинтон намекунанд. Салаҳ 3110 нависад: ака як бор саволи мада ҷавоб бигӯен. Агар рейсҳои доимиро сар битиҳанд, билет нархаш ҳамихе қимат мемона? Раҳмат. Худованд медона бародари азиз, шояд ки арзон шавад. Ҳасан нависад: салом акаи Сорбон, як савол дорум, ҷавоб те. Хизмат карда омадагии одам дар участка яъне замин метиҳанд ё ин ки не? Мутаассифона наметиҳанд бародари азиз, лекин як чиза қайд мекунам ки ҳар касе ки дабраволна хизмат мерава, агар ки муроҷиат куна ба автошкола, танҳо права дода мешавад ба ҳамун шахсият. Муҳиддин Толибзода нависад: ягон ҷиянат рафтагиай барои ватанша нигоҳ кардан. Бале бародар, рафтагиай. Мансур Ибрагимов нависад: савол: студентое ки заочни хондагӣ тамом кардагианд, баъди тамом кардани донишгоҳ 1 сол хизмат мекунанд ё ки 2 сол? Баъди тамом кардани донишгоҳ ё ки дар рафти донишгоҳ агар ба хизмати ҳарбӣ равоншон кунанд ё ки дастгиршон кунанд, касе заочни мехона 2 сол хизмат мекунад. Муҳаммад нависад: салом бародар, шахсе ки 2 то фарзанд дорад, вале фарзандош аз хати давлатӣ нест, ӯро хизмат мебаранд ё ин ки не? Ҷавоб гӯед муҳим аст. Дар ҳолате ки яъне метристка надошта бошанд фарзандот, дар ин ҳолат ҳуҷҷати тиббӣ доранд. Ҳар нафареро ки аз родон мақсад ҷавоб метиҳанд ҳамун ҳамсарша ба фарзандаш, дар ӯ ҳолат ба ҳамун кӯдак як ҳуҷҷат метиҳанд ки шумо ба воситаи ана ҳамун ҳуҷҷат баъдан мерем ба фарзандтона метристка мегирен. Ва дар ҳолате ки метристка надошта боша агар фарзандат, вақте ки аблава дастгират мекунад, ана ҳамун ҳуҷҷатҳои родома нишон метиҳу озод мешавад. Урунович нависад: салом, дар бораи парвозҳо наворота давом деҳ. Бародар, оё моҳи октябрда чартерни рейсҳо мешавад ё ин ки не? Давом деҳ наворота оиди парвозҳо бародарҷон. Иншааллоҳ давом додан мегирем. Ҳар хабаре кишид мо сари вақт кӯшиш мекунем ки пешкаши шумо бигардонем ва дар мавзӯи моҳи октябр бародари азиз ҳоло аниқ ва дақиқ нестай. Баъзан нафаро қайд мекунанд ки мисол карантин мешавад, лекин дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар новустиҳо боз нависондагие ки моҳи октябрда парвозҳо кушода мешавад. Ба ҳамин хотир ҳоло ягон чи аниқ нестай. Бигзор ки худованд кунад ки кушода шавад моҳи октябр. Тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дигар бошад, дар Инстаграм саволҳои худтонро равон кунед ва дар канали ЮРИСТ ҳатман обуна шидана фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.